با شما تماشابینان عزیز، برنامه رهبر راه از این لحظه مهمان خانوادگی شما. امروز ما تصمیم گرفتیم به یکی از منطقه‌های استراحتی سیاحی ناحیه ورزاب سفر نماییم و امروز برای شما از تمام رشد اینفراستراکچور این ناحیه معلومات منظور نماییم. فقط ما را تا آخر برنامه همراهی نمایید. رفتیم. ناحیه ورزاب در منطقه مرکزی کشورمان جایگیر بوده، ریلیفش کوهی و از سطح بر در بلندی از 1029 متر تا 3000 متر واقع گشته با ناحیه‌های عینی، رودکی، شهرهای حصار، وحدت و شهر دوشنبه همسرحد می باشد. ناحیه نام خود را از نام دریای ورزاب گرفته است. دره ورزاب در بین قطارکوه‌های حصار واقع گردیده است. اقلیمش معتدل است. مسافه از مرکز ناحیه تا پایتخت جمهوری شهر دوشنبه توسط راه خوجند دوشنبه 25.5 کیلومتر راه را در بر میگیرد. تماشابینان عزیز، این لحظه ما قرار داریم در نزد یکی از انشاءات جالب سر راهی کمپلکس سیاحی ورزاب و این نمود انشاءات برای خدمت رسانی سیاحان خیلی قلای می باشد، زیرا در سر راه جایگیر است و آنها می توانند از مهمانخانه استفاده برند. این مجمع سیاحی که سر راه واقع گردیده است، دارای مهمانخانه کلان بوده، داخل آن زیاده از 90 حجره ساخته شدند که مهمانان و سیاحان می توانند از آن وسیع استفاده نمایند. باید ذکر نمود که ناحیه ورزاب با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 18 آگوست سال 1999 منطقه استراحت و توریسم اعلام گردیده، بعداً برنامه مقصدناک کمپلکس رشد ناحیه ورزاب از 9 نوامبر سال 2000 تصدیق گردید که ناحیه همچون منطقه استراحتی، طبابتی و سیاحی به حساب می رود. تماشابینان عزیز، چون موسمی نوعی رستنی یعنی چوکری می باشد و این نوع رستنی برای خودم می باشد و من آن را بسیار دوست می دارم، می خواستم حالا از آن خرید نمایم. ببینید، انا همین بنچه چوکری که زیاده از 10 دانه را در بر می گیرد برای سلامتی هم فایده آور می باشد، مخصوصا اگر نفرانی که فشاری بلند داشته باشند پست می کند. فعالیت یک قطار انشاءات مهم سیاحی با مانند منطقه‌های استراحتی کاخ ملکه، ورزاب پالاس، گل‌آباد، گل میده و مجمع کمپلکس لیژرانی سفیددره دائمی بوده، در این منطقه‌ها برای قبول سیاحان داخلی و خارجی تمام شرایط‌های زمانوی فراهم آورده شده است. محض موضع‌های استراحتی که بیشتر آنها سر راه جایگیر شدند دقت جلب کننده بوده، سیاحان می توانند از آنها وسیع استفاده نمایند.
тамошобинони азиз, аз рӯи маълумотҳо ноҳияи Варзоб дорои 900 минтақаи истироҳатӣ мебошад ва аз ҳама хубаш он аст, ки ин мавзеъҳо сари роҳ ҷойгир шудаастанд. Масалан, минтақаи истироҳатии Чинор бубинед чӣ қадар қулай аст барои меҳмонон ва мебинем, ки ин минтақа чӣ гуна бошад. аз рӯи гуфти сокинони ин минтақа айни ол мавзеи истироҳатии Чинор фаъолият накарда истодааст, он дар таъмир мебошад. мо ҳамонро идома медиҳем. ноҳияи Варзоб дорои ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ва меъмории дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ мебошад, ки рӯйхати онҳо дар таҳияи феҳристи давлатии ёдгориҳои моддии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд. насб гардидани шиёру лавҳа ва нишонаҳо барои донистани мавзеъ дар ин ноҳия зиёд ба назар расиданд. ҳамчунин дар ин минтақа иншооти муҳими сарироҳӣ аз ҷумла тарабхонаву меҳмонхонаҳо, мағоза, нуқтаҳои сӯзишворӣ, ташнову истироҳатгоҳҳо бештар ба назар расида, ҳангоми сайёҳати раҳбараҳ меҳмонону ҷаҳонгардон метавонанд аз онҳо васеъ истифода намоянд. тамошобинони азиз, диққати моро ана ҳамин иншооти хеле зебо, яъне тарабхона чорбед ном дорад, ба худ ҷалб намудааст ва бубинед чӣ қадар зебо сохта гардидааст, аз сангҳои ба худ хоси маҳаллӣ сохта гардидааст, ки ба фикрам диққати меҳмонону сайёҳонро зиёдтар ҷалб менамояд ва мебинем, ки чӣ гуна хӯрок инҷо омода мегардад ва оё меҳмонону сайёҳонро қонеъ карда метавонад. тарабхона пурра ба талабот ҷавобгӯ мебошад, хеле зебо аст ва бубинед дар инҷо ҳатто китобҳои бисёрам шавқовар барои меҳмонон, сайёҳон ҷамъоварӣ гардидааст, ки метавонанд дар вақти истеъмоли хӯрок аз онҳо истифода баранд. Вале ба фикрам истеъмол намудани хӯрок дар ин рӯзҳои гарм беҳтар аст дар оғӯши табиат сурат гирад ва ман ҳам мехостам ин лаҳза дар табиат, дар чойхонаи, дар тарабхонаи чорбед ягон хӯрокро фармоиш диҳам. ин мавзеъ боз ҳам ҷолибтар. тамошобинони азиз, ҳозир бошад барои худам ягон нави хӯрокро фармоиш медиҳем ва мо сафарамонро идома медиҳем.
ноҳия аз чашмаҳои оби маъданӣ бой аст. олами набототи ноҳияи Варзоб гуногун буда, растаниҳои мевадиҳанда, ороишӣ, доругӣ ва асаловар хеле бисёранд. арчазорҳо 50% ҷангалзори ноҳияро ташкил медиҳанд. олами ҳайвоноту паррандагони ин диёр низ гуногун аст. ба рушди минбаъдаи сайёҳии экологӣ дар Тоҷикистон истифодаи имкониятҳои ҳудудҳои махсуси ҳифзшавандаи табиӣ ки беш аз 22% қаламрави Тоҷикистонро дар бар мегирад, мусоидат менамояд. ҳангоми сайёҳат ба ин ноҳия чунин растаниҳоро метавон дар кӯҳҳои Варзоб мушоҳида кард. ноҳияи Варзоб махсусан кӯҳҳояшон дорои чандин растаниҳою набототи шифобахш мебошад ва бубинед ҳамчунин дар қатори ин дар зери ҳамин кӯҳҳои сарбафалаккашида боз ҳунарҳои қадимаи мардумӣ хеле хуб насб гардидаанд ки боиси таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардон мебошад. ин ноҳия дар баробари растаниҳо ҳамчунин дорои ҳайвонотҳои нодир мебошад ки дар ин минтақа дида мешавад ва ман ҳам мехостам ин лаҳза дар ин муҳит, дар ин манзараи хеле зебо як сурати хотирмонро гирам. баъди тамошои кӯҳу манзараҳои дилфиреби сари роҳӣ мо расидем ба маркази ноҳия. боғи зебою тамошобоб ки қади роҳ ҷой гирифтааст, диққати моро ба худ кашида, тасмим гирифтем дар боғи фарҳангии фароғатии парчами миллии ноҳияи Варзоб сайру гашт намоем. тамошобинони азиз, ба назари ман кадом меҳмон сайёҳе ки ба ноҳияи Варзоб сафар менамояд, ҳатман аз ин боғи зебое ки сари роҳ ҷойгир аст дида мекунад. зеро бубинед манзара дар ин ҷо чӣ қадар зебо аст. гулҳои рангоранг, дарахтони сабз хуб ба назар мерасанд ва ин боғи фарҳангӣ фароғатӣ дар маркази ноҳия воқеъ гардидааст. манзара хеле дилфиреб аст. аз рӯи гуфти сокинон барои рушди минбаъдаи иқтисодиёти ноҳияи Варзоб соҳаи сайёҳӣ нақши муҳим дошта, он яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва муҳим ба ҳисоб меравад. ба ноҳия аз давлатҳои хориҷ сайёҳони зиёд омаду рафт доранд. солҳои охир шумораи зиёди сайёҳон барои сайёҳат ва фароғат аз ноҳияи Варзоб дида мекунанд. бо дарки мафҳуми рушди сайёҳӣ, аҳолии ноҳияи Варзоб сатҳу сифати хизматрасониро ба сайёҳон соласол беҳтар намуда истоданд.
дар ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти ноҳия дар қади роҳ марказҳои тиҷоратӣ, ошхонаҳо, меҳмонхонаҳо ва нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ барои хизмат расонидан ба меҳмонону сайёҳон фаъолият намуда истоданд. дар ин ҷода қайд кардан лозим аст ки дар ноҳия роҳҳои автомобилгарди душанбе-чаноқ ҳамчун пайвандгарди минтақаҳои истироҳатӣ ва барои эҳёи сайёҳӣ дар шоҳроҳи бузурги Абрешим заминагузорӣ менамояд. вазъи кунунии сайёҳии воридотӣ ва дохилии ноҳия шаҳодат медиҳад ки ин ноҳия бо назардошти самти афзалиятноки сиёсати иқтисодии давлат, эълон гаштани он варзоб ҳамчун минтақаи истироҳатӣ, табобатӣ, санаторӣ ва сайёҳӣ бо низом рушд ёфта истодааст. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки имрӯз мо сафар доштем аз шаҳри Душанбе то маркази ноҳияи Варзо ва дар ҳамин чанд лаҳза мо барои шумо аз имкониятҳои сарироҳии ин ноҳия маълумот манзур намудем. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи раҳ ба раҳ. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сеҳатманду хонавод бошед.